дуруд ҳамдиёрони азиз, мо ами беморо ки савол метиҳам, баъд оҳиста якта барои вайёрам видео мекунем ва мепартоем. баъзеш меоям мегӯям грижаҳомон беҳад калонай, беҳад калон мешавад. чӣ кор кунем? азои баду дестай. мо дар таҷрибаи корӣ дидем ки ҳамин грижа диск хатар надора. худаш асосан грижа хатар надора. хатар дора ҳамин остеофитҳо. вақте ки одам грижа мешавад, дискош пулпозни ядро трешна мекафа, айданош об мебарад. и об худаш роҳ дора, мереза мерава, ҳеҷ ғам намета. ҳамин раҳаш маҳкам шид, тори асаба зер мекунад. ана ин бисёриҳо ки остеофит пайдо мекунанд, аз зарби кор, аз зарби меҳната фаромӯш мекунанд машқи ҷисмонира, ососа стумро мешинад, паҳн мешавад, интери остеофит меша, раҳҳо, каналҳо маҳкам меша. баъд грижа раҳаш ки маҳкам шид, тори асаба зер кардан мегирад. ай грижа мо дар таҷрибаи коримон дидем ки ками камша мо 2 миллиметр дидагем, зиёди зиёдша то 3 сантиметра мебароя мереза, мебароя мереза. ира на нобуд карда мешава, на хориҷ мешава. и худаш баромад, мереза, хориҷ меша, бо ай сар мебароя. умуман нобудшавӣ надора. и грижара ҳар як шахсе ки дар баданаш грижа дора, табиӣ қабул кунад. ин чизи табиӣ аст. ҳаме ки раҳаш ҳуй боша, зарар надора. раҳаш ки маҳкам шид, тори асаба зер мекунад. вақте ки тори асаба зер кард, камта шамол мехӯрад, проблемаҳо сар мешад, чандин ҷора дард метиҳад. ягона кори мо чия? бояд мо стумраро рост кунем, ҳамун каналҳоро бикушоем. барои канала кушодан ҳар як инсоне ки стумра қатӣ кор мекунад, аснанои ҳамин стумраи гарданқатӣ чилико бояд ҳиссиёт дошта бошад. ҳиссиёт надошта бошад, то канала ҳуй карда наметонӣ, стумра рост монда наметонӣ. миёна боли мени мешава ягон кор карда, но беҳиссиёти чилико гардана умуман намешава. барои ин гардана ҳама хатарнокай. чандин одамо паралич шидагиянд, чандин одамо фавт шидагиянд, ҳисоби ҳамин бемории вазбин шидагиянд, сос шидагӣ нестанд. як боли мени мекунаншон, 2 моҳ 3 моҳ мегарданд, бо ҳамин касалда гирифтор мешаванд. барои расос кардан бояд ҳатман ҳиссиёти чиликоро бедор кунӣ, канал бикушоӣ, остеофитҳоро янима кунӣ, байни грижа ва байни нервиҳо бояд озодӣ бикушоӣ пространства, ана баъд бемор шифо меёбад. ай грижа тарсидан дар кор нест. грижа опасна нест. мо дар таҷриба дидем. аввал мо дар воҳима метофтами, не ки ҳозир дигар воҳима наметовад. ин опасна нест. хатар дора фақат остеофитҳо. байни ҳамиҳо канал мекушоем, саломатии инсон барқарор мешавад. раҳмат барои таваҷҷӯҳ.